Тамошобинони азиз, ҳозир мо дар корвонем. Дина дигаам ягон чи видео накардам. Бояд якди чи мегирифтам, аз якум дарвоза омадам, наёфтам. Майда майда рафтестам магазини посуда. Магазини посуда мерам релакс. Шава бо ягон чи видео мекунам. Бисёр менависанд, ки апа, аз оптовый видео кунед, апа, аз оптовый видео кунед. Рости, духтаро, мехоҳам аз оптовый видео кунем. Бисёр посудаи хушрӯя, вале иҷозат наметиҳанд. Ҳами якчанд боре ки видеои посуда карда будам аз оптовый, ҳамаям ба як азоб, ба як зора мисол монда буданд, иҷозат дода буданд, ҷушуна камакак видео карда будам. И хеле ки мисол ман магазини релакс мерам, якта ба якта посудаҳошона нишон метам, шумо да нархоша мегум, панҷ қисм, шаш қисм мекунам видео. И хел ягон ҷояму бозорда намемонанд. Барои ҳавай ҳам хел кӯшиш мекунам, ки ҳама мисол ҳам посудара аз магазин релакс ҳам боша, шумода нишон тиём. Беҳад интихобшон васея, мисол шумо омада харидорӣ кунед. Хулоса, инамхе дина барф буд, имрӯз аллакай офтоб ромадестай, мегӯӣ ки баҳор боша. Гармай, ҳаво хунукам нестай. Бине, осоре аз барф нест, камака гами болои мошинода барфай, тамом. На корвона бине, ин тараф стройка рафтистай, ӯ тарафи қолину ҳамхали чизо, мо тарафи тиллобозор даемозӣ. Анами тиллобозоре ки ман гап мезанам, фақат дуюм ошёнаш даянам магазини релакс. Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Оғоз мешавад боз ҳам видеои мо аз бозори Корвон, тиллобозор, дуюм ошёна, магазини релакс. Бисёр видеоҳо дорам аз ин магазин, аз ин маркази савдо. Хеле интихоби васеъ доранд аз посуда, аз тамоми ашёи рӯзгор. Марҳамат, метавонед биёед, бо худтон бинед. Шояд ки якчанд қисм шава и видеое ки ҳозир ман ба навор гирифтаистам, тамошо кунед. Ина иҷа хлебницаҳо ҳаст, ду ранг. Ино чанди? 180 сомонӣ. Ана ин намудош бошад 50 сомон. Ҳам варианти арзонаш ҳастай, ҳам мисол камакак қиматтараш. Кадомеша ки хоҳед, метавонед омада аз наздик бинед, бо харидорӣ кунед. Ино чандиян? И сушилка, дӯстони азиз, 95 сомон. И собирать мекунем, шакли собирать кардагишам ҳаста, нишон метиҳам. Ана сушилкаҳои розвира дидед, ҳанамун шакли собирать кардагиш, фасони хушрӯ. Иҷада ана подносо 210 сомон, анами размераш будай. Инош бо 300, 350 хел нарх доранд. И поднос якташ 210 мая. Калони калонаш чанда? Калони калонаш 300 сомон. Бинед, чӣ хушрӯ. Ҳози бо дигар чизошона нишон метиҳам. Иҷада беҳад ваи хушрӯ омадагиай, посудаи хушрӯ. Ана иҷада зардора ман нишон дода будам. Нархошон ино аз ай ҳама арзонша гӯед, ай ҳама қиматша и зардора? Дига надорӣ хеле? Аз 160 сомон сар мешавад, дӯстони азиз, то 480 сомона. 480 сомон ама мевагиракуша, инами калонуш. Ина марҳамат, тамошо кунед. Аз ино ма шумода нишон дода будам, ҳам зардаш ҳастай, ҳам сафедаш. Кадомеш ки бо худтонда маъқулай. Ҳанаи термосои фасон ина марҳамат, 320 сомон. Хушрӯбош, модниёш, хеле ки меган, 320 сомонӣ. На чанд намуд дора. Ё арзонаш ай чанд сма сар меша? Аз 250 сар мешавад то 320 сомона. То кадом қарабой? Ҳа, инаи 350 сомон. Инош 350 будай. Дида, чӣ қарабоиҳои фасон хушрӯ. Инош термоса. Дарҷа бошад амхе подставкаҳои фасон барои бакал. Чанд намуд дора? 75-85 сомон нархошон. Она бинед, чихе хушрӯ метова вақте бакала мемонед. Подставка худаш тоқа 75-85 сомон нархш. Айхе бакалошон ҷудогона ҳар хела аз 10 сомон то намедонам 15-20 сомон айда донаш. Ира бо худтон омадед аз наздик мебинед. Чанд намуд амхе подставка барои пеши умывальник, барои болои мисол кухни хушрӯай. Мешувед бакалораву овезон мекунед духтаро. Ина ин намудошам будай. Инаиш бо шаклаш дигар хел, бакалаш на 10 сомон донаш. А подставкаи майда чанд сомон? 20 сом. Подставкаш 20 сомон диде. Иҷада ҳастаи мхе микровал. И микроволновка я? Микроволновка 850 сомон. Турецкиян. Одил чанд сомон духовка? На 450 сомон да духовкаи Одил. Бисёр мепурсанд духтарако ки Одила нишон тие духовкаша. На иҷада будай. Метавонед бо як маротиба омада бинед. Иҷада намхе жаровня ҳаста 180 сомон. 240 сомон ана ин намудуш. 175 сомон, 270 сомон. Детска орткои чихе хушрӯ. Дӯстони азиз, дар иҷа ҳаст ҳар хела нами медонед контейнер гӯюм инора 25 сомони ин намудош будай. Ман як намуди дига шишагӣ кофтам ки наёфтам. 25 сомон нами. Иҷада бо ҳастай 28 сомона хлебница. Ҳаст 35 сомона калонтаракошон. Ҳар хела. На 70 сомона контейнер. Ҳамаи чизи хонара пайдо карда метавонед дӯстони азиз аз инҷа, аз ин магазини Релакс. 85 сомона сатило буд. Инами набор 1200 сомон будай. Наборша бинед чихе чанд чи дора. На 1 2 3 4 5 6 7 чи дора. Барои хона дӯстони азиз намира гирифтам. Хушро